ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед, мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. ҷои реклама холӣ аст. марҳамат, ягон кас фирмаи худро реклама карданӣ бошанд, ба ин номеро занг зананд, мо ба ӯ ҷавоб мегӯем. курси имрӯза 1000 рубли русӣ, 142 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 13 мошини фурӯшии беҳтарин мошиниҳои бародаро. дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои бедашноми худро нависед. бародаро, чанд қадар аз тарафи шумо дастгирӣ зиёд бошад, ҳамон қадар тез видео пешкашатон мекардад. инак мегузарем ба видеои имрӯза. мошини якум Mercedes Sechka объёмный, соли бароришаш 2000, объём мотор 1.8 коробка, механик, бензин, газ, 11 моҳа ҳуҷҷат дорад, 10 моҳа танировка дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, чихеле ки шумо дар суратош дида истодаем бародаро. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 70 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 493 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария чизе ки мехоҳед нависед. дуюм мошин Toyota Corolla 1, соли бароришаш 2005, объём мотор 1.3 коробка, механик, бензин, газ, ҳуҷҷатош тамом шидагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 40 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 281 000 рубли русӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон Opel хетчбеки танировка кардагӣ боша. мошин 100% боша бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошин Opel хетчбек, соли бароришаш 1995, объём мотор 1.4 коробка, механик, бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Красногорский район, Подмосква. нархи ин мошин 75 000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 10650 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошин Opel Caravan Простой, соли бароришаш 1996, объём мотор 1.6 коробка, механик, бензини холӣ, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 16 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 112 600 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
панҷум мошин ВАЗ 2199 соли барошеш 2000 авио мотор 1.6 коробка механик бензин газ ҳуҷҷатош 100%. мошин кам гаштаги мошин навай бародаро. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи ин мошин 13000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 91500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. шашум мошин мерседес сечка соли бароришаш 1995 авио мотор 1.8 коробка передачик механик бензин газ ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор. нархи ин мошин 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 211000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. алиш мешавад ба ягон опел хетчбек ё опел вектора. состояниш соз боша бародаро. номерои телефон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед бародаро. ҳафтум мошин опел хетчбек соли бароришаш 1996 авио мотор 1.6 коробка передачик механик бензин газ ҳама ҳуҷҷатош 11 моҳай бародаро. 11 моҳ муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри қурғонтепа. нархи ин мошин 34000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 239000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошин опел астра седан соли бароришаш 1997 авио мотор 1.6 коробка передачик механик бензин газ ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи истаравшан. нархи ин мошин 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 211000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нуҳум лада приора соли бароришаш 2009 авио мотор 1.6 коробка передачак механик бензини холӣ 1 сола ҳуҷҷат дорад. 1 сола таънировка дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 28500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 20700 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. دهم ماشین
Daewoo Lacetti соли барои 2005 абиё мотор 1.6 коробка передатчик механик бензини холӣ ҳуҷҷатошо буд шидагиай мошин як даст гаштагиай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент нархи ин мошин 30,000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 211,000 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед 11 мошин Nexi Daewoo соли барои 1996 абиё мотор 1.6 коробка механик бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дорад 7 моҳа танировка дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат нархи ин мошин 12,000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 84,500 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед 12 грузовик КамАЗ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ягон камбудӣ надорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи ин КамАЗ 38,000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 267,600 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед 13 мошин Toyota Corolla 1 соли барои 2006 абиё мотор 1.8 коробка передача автомат бензин газ ҳуҷҷатош 100% мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе нархи мошин 58,000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 408,000 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед